Так чуть-чуть поставить надо, чтобы не упало. ассалому алайкум апа ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯза эфири мо духтаро оиди маҳсулотҳои ширкати атомӣ, яъне оиди маҳсулотҳои кореягӣ мешавад. ва имрӯз ман заказ кардагӣ будам барои як дугонам. ҳамаи маҳсулотҳои ширкат духтаро наличиева ҳаст, лекин складба ҳаст. мова дасти мова наличие намешавад маҳсулотҳои ширкати атомӣ. барои ҳамин ҳозир маълумот медиҳам. барои онҳое ки бо ман шинос нестанд, барои тамошобиное ки нав ба эфири мо пайваст шудагӣ ҳастанд, нав ба канали мо пайваст шудагӣ ҳастанд, номи ман Рудоба. Канали мо рӯзномаи модари 8 фарзанд ном дорад ва ман дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунам. айни замон командаи худама сохтагӣ ҳастам ва бо ман зиёда аз 3000 занҳои тоҷик кор ва фаъолият мекунанд. ва онҳое ки то ҳол ба ин ширкати бонуфуз номнавис нестанд, марҳамат ба командаи ман бо мо ҳамкорӣ кунед. кори беҳтарин, ширкати озод, ширкати обод, ки шумо дар муддати кӯтоҳ соҳиби маошҳои беҳтарӣ мегардед, ба шарте ки шумо меҳнат кунед, ғайрат кунед, ҳаракат кунед. ва онҳое ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд, духтарое ки аллакай командашона сохтагӣ ҳастанд ва ё нияти команда сохта кор кардан доранд, марҳамат, ман рекламаи ройгон барои онҳое ки актив ҳастанд рекламаи ройгон мекунам. яъне ки ҳар як духтар ба як ҳафтагӣ командаш ба реклама мекунам. духтаро рекламаи бепул. марҳамат ба командаи ман, марҳамат бо ман ҳамкорӣ кунед. ва духтаро акнун рекламаи ройгон маънои онро дорад ки ман мисол онҳое ки одиқ мекунанду кор кардан намехоҳанд, мехоҳанд ки рекламаи ройгон гиранд. ин хелова не. онҳое ки группаҳо ва актив ҳастанд, командашон ки кор мекунанд, барои онҳо ман рекламаи ройгон мекунам. акнун биёед оиди маҳсулотҳое ки ман заказ кардам барои шумо маълумот диҳам. духтаро аз ҳама чиз кадом ҷиҳати ҳамин ширкати атомӣ ман дӯст медорам транспортировкаи маҳсулота, яъне ки доставкашон. ина бинед духтаро, доставка чӣ хел эҳтиёткорона. ина бинед, доставка транспортировкаи маҳсулот. ина бинед, дар дохили ҳамин пузирчати упаковка барои на ҷунбидан, барои ягон хел камбудӣ нашуданаш, ана ҳамин хел дар упаковкаҳои ҳамин хел фасон, упаковкаҳои зебо мова доставка мекунанд духтаро. ана инҷа закази як духтараки ман ва какрас ҳамин айни замон ман дар бораи ҳамин маълумот медиҳам ки бисёр савол оиди хему хем мешавад духтарако. ин бошад духтаро шампуни абсолют. ин шампуни аллакай ин дугонам бори дуюм ё сеюм заказ карда истодааст, барои он ки шампунь ҳам 500 миллиграмма, ҳам бобаракат, ҳам барои медонед перхат беҳад фоида дорад. ина ман худамам харидорӣ кардагӣ. ина бинед, полни линейкаша харидорӣ кардам, маслаш кати якҷоя беҳад писандам омад. ҳоли тамом шавад бо заказ мекунам. ҳозир дар бораи ин алоҳида гап мезанам. ҳозир дар бораи хемохем. духтаро, хемохем ин бестселлери фурӯшҳо дар ширкати атомӣ. бестселлер ин аз ҳама чизе ки бисёр фурӯхта мешавад, спроси зиёд дорад, бисёр заказ мекунанд, ан ҳамин чиза бестселлер мегӯянд.
ин рақами 1 дар ширкати атомӣ аст духтаро. хемохем аз 3 намуд гиёҳ сохта шудагӣ. ҳозир ман аз дар бораш маълумоти пурра медиҳам. аз 3 намуд гиёҳ сохта шудагӣ духтаро, аз дудник ва аз 2 намуди дигар, ки ин барои организми мо беҳад фоидаи калон дорад, беҳад организми моя иммунитети моя мустаҳкам мекунад. Ва тарзи истеъмолаш духтарои азиз, ҳар саҳар ва ҳар бегоҳӣ дар 1 стакан об 1 стик хемохема якҷоя мекунед. Об шир гарм бошад духтаро, оби ҷӯш омадагӣ ва шир гарм бошад, оби гарми ин хел ҷӯшидагӣ кати не, об шир гарм бошад. Ва дар давоми рӯз мо бояд 1 литр, ақаллан 1 литр оба истеъмол кунем духтаро. Баъд ана он вақт хемохем барои мо фоида медиҳад. Аслан бисёр ҳамин занҳо, мардҳо, бисёр ҳамин клиентҳое ки мова муроҷиат мекунанд, мегӯянд ки ман хемохема истеъмол кардам, фоида надидам. баъд ман суол медиҳам ки шумо чӣ гуна истеъмол кардед? Мегӯянд ки ҳамон рӯз ман аз хотирам баромадагӣ буд, абетӣ истеъмол кардам, бегаҳӣ, шабона. Хулоса аз рӯи агар инструксия шумо истеъмол кунед, албатта ки результати хемохема мебинед духтаро. акнун чӣ гуна инструксияш? Саҳарӣ, бегоҳӣ, баъди хӯрок истеъмол мекунед. 1 стакан об кати 1 стика якҷоя мекунед ва истеъмол мекунед. Дар дохили ин упаковка 60 дона саше аст, яъне ки 30 рӯз шумо 1 саҳарӣ, 1 бегоҳӣ истеъмол мекунед, ин 60 дона мешавад духтаро. ва курси хемохем духтарои азиз сети 4 мешавад, яъне курси хемохем ана ҳамин 4 то хемохем духтаро. 1 дона ёки ним пачка ёки 1 упаковка кати шумо табобат намеёбед. Барои агар результати дуруст гирифтан хоҳед, шумо бояд ана ҳамин 4 упаковка 1 сета гирифта истифода баред. баъдан хемохема бисёртар барои бефарзандӣ истеъмол мекунанд. Онҳое ки бефарзанд ҳастанд, мехоҳанд табобат гиранд, фарзанддор шаванд. ва дар бораи ин ман эфири гузашта нақл кардаги будам ки як духтараки командаи ман маҳз барои хемохем регистратсия шудаги буданд, ҳомиладор шуданд. ва хемохем организми моя чӣ кор мекунад? бефарзандӣ аз кадом сабаб мешавад? Аз сабаби нодуруст кор кардани гармон, аз сабаби воспаление доштани организм, бо сабабҳо зиёд ҳастанд. Лекин хемохема вақте ки мо истеъмол мекунем духтаро, хемохем ба пуррагӣ организми моя, иммунитета моя мустаҳкам мекунад, организми моя хуна тоза мекунад, лимфая тоза мекунад, органҳоя ба кор медарорад. Масалан кадом органа? Масалан гармони мо дуруст функсионировать намекунад, гармон дуруст кор намекунад, аз ҳамин сабабам ҳомила намешавад зан. барои ҳамин гармони мо дуруст кор ба медарояд баъди истеъмоли хемохем. инфексияҳое аз организми мо мебарорад, баъдан зан ҳомиладор мешавад духтаро. барои ҳамин мегӯянд ки хай хемохем, ҳамин 1 дона хемохем чӣ кор кардан метавонад? Барои чӣ? Беҳад хемохем вазифаи калонро иҷро мекунад духтаро. органҳое ки хоб ҳастанд, гармонҳое ки хоб ҳастанд, щитовидка, допустим, щитовидка дуруст кор кардан наметавонад, хемохема истифода мебаред, ба кор медарояд. боз як чизи дигара мегӯям, дар группаи ман як зан ҳастанд, фарзандашон тӯли 4 сол 5 сол аст ки гармон истифода мебурданд. бегармон наметавонист кӯдак зиндагӣ кардан. баъди ҳамин истифодаи хемохем кӯдак тамоман аз гармон отказ кардан. барои ҳамин кӯдак отказ кард, модараш отказ кард ва барои ҳамин хемохем беҳад вазифаи калонро иҷро мекунад. баъдан хемохем сертификати ҳалол дорад, знаки стандартии GMP дорад, ки ин знак дар бораи он шаҳодат медиҳад ки дар ҷаҳон ин чиза уже ҷои худаша ишғол намудагӣ, ҷои аввал
аввал ба меистад ҳамин чиз, ана ҳамин знаки ҷинпи дар бораи ҳамон шаҳодат медиҳад. боз духтаро дар бораи хемохем бисёр легендаҳо бисёр шуда, ки хемохем нархи арзон кати аз дигар сайтҳо харидорӣ кардан мумкин. хемохема духтаро танҳо дар сайти Корея аз коргарони ширкати Атомӣ харидорӣ кардан мумкин, дастрас кардан мумкин. На аз Валберис, на аз Азон, на аз Пиндодову дигару дигар ҷой, танҳо аз коргарони ширкати Атомӣ ва танҳо аз Корея ин чиз дар Корея истеҳсол мешавад духтаро. ба хотири ҳамин илтимос мекунам, хоҳиш мекунам хато накунед. вақте ки харидорӣ мекунед фоида набинед, ман ба муроҷиат мекунед ки апа ин хемохем фоида накард. ман мепурсам ки шумо аз куҷо гирифтед? мегӯед ки аз Пиндодо заказ кардам 3000 рублеба ё ки 5000 рублеба. Пиндодо ин сайти китайский духтаро. ин маҳсулота Корея истеҳсол мекунад духтарои азиз. ва чӣ хеле ки гуфтам аз 3 намуд гиёҳҳои табиӣ сохташудагӣ беҳад барои организми мо фоида дорад. дар ширкати Атомӣ ғайри хемохем боз дигар маҳсулотҳои фоидаовар аст ба монанди чорнеи чеснок. ин барои онҳое ки аз астма азият мекашанд, барои онҳое ки заболевания верхних дыхательных путей, бемориҳои роҳи нафас доранд, барои онҳо беҳад фоидаи калон дорад. ман мутаассифона наличева надорам, чорни чеснок заказ шудагӣ буд, аллакай равон кардам. шумо метавонед интернет даромада бинед ё ки дар ватсапи ман нависед, ман дар бораш бароятон маълумот медиҳам. дар бораи хемохем фаҳмондам духтаро. акнун оиди ҳамин ина намекушом духтаро, кушода нишон медодагӣ будам, лекин фикр мекунам ки агар кушоем ина мекушом, ҳозир биёед мекушом, боз аз дигар упаковка мекунем. духтаро, маҳсулотҳои ширкати Атомӣ наличева намешавад, хусусан манба наличева нест духтаро. ин чиза заказ мекунед, мо ҳамаи точкаҳои Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Турсия, Германия ҳама ҷоа доставка мекунем духтарои азиз. бисёртар боз хемохема барои бемориҳои витилиго истифода мебаранд, яъне сафед шудани пӯст духтаро. ин дар ҳақиқат фоида медиҳад, фоида мерасонад барои организми мо. ина духтаро, хемохеми настоящий, хемохеми ҳақиқӣ ана ҳамин хел мешавад. дар дохилаш ана ҳамин гуна инструксия дорад ки ина дар бораи ҳамин хемохем маълумоти пурра забони кореягӣ кати аз ана ҳамин 3 намуд алаф сохта шудагӣ духтаро истеҳсол кардагӣ. ва дар дохили ин 1 2 3 4 5 дона 6 тоги ба фикрам 6 тоги, бале 6 тоги духтаро. ана ҳамин ина даже стрелкаҳои қайчи мезадагӣ дорад. ана ҳаминҷа мекушоед, 1 дона я 1 стакан кати як ҷоя мекунед, 1 стакан об кати истеъмол мекунед. баъди хӯрок духтарои азиз, баъди хӯрок бояд мо хемохема истеъмол кунем. ана михел 60 дона инҷо 1 курс лечения духтаро. акнун ҳозир оиди ҳамин шампуню кремҳояш барои шумо маълумот медиҳам. духтарои азиз, бисёриҳо мегӯянд ки маҳсулотҳояш қимат ҳаст. қимату ба ҳиммат мегӯям ку. ана ҳамин шампун нархаш 1300 рубле духтаро. шампуни беҳтарин аст. ин ҳам аз гиёҳҳо сохта шудагӣ. ина духтаро, шампунь аз гиёҳҳо сохта шудагӣ, аз рехтани мӯй, аз перхат, аз ҳамин бисёр камбудиҳое ки мо дар мӯйҳои сар дорем, ана ҳамин камбудиҳоя бартараф мекунад ин шампуни беҳтарин аст духтарои азиз. барои заказ нависед 1300 рубле. шумо метавонед набораш кати харидорӣ кунед. ина духтаро, шампуни аҷоиб, ина бинед, шампуни аҷоиб. худам беҳад аз результаташ розӣ ҳастам. ана ин хел набораш духтаро, шампунь, кондитсионер, маска,
ана ҳамин 3 донаш 3100 рубле мешавад. Баъдан ман аз ҳамин масла ҳам гирифтагӣ ҳастам. Ина бинед масла аллакай ним шуд. Истифода мебарам, беҳад писандам омад. Масла чӣ кор мекунад? Мӯйҳои моро, мӯйҳое ки мешиканад, яъне сухии ломкии волосе мегӯянд, барои ана ҳамин хушкии мӯи сара бартараф кардан ёрдам мекунад масла. Маслаш аҷоиб аст. Ина духтаро, маслаш беҳад нағз. баъдан духтаро, барои онҳое ки рӯйҳояшон хушк аст, для сухого кожа лица, рӯйҳои хушкба, ана ҳамин набора ман шумо тавсия медиҳам. Набори гидросияния. Ина манам пӯсти рӯи ман комбинированный, ҳам хушк, ҳам маршина дорад кам-кам. Ана ҳамина аввал ҳамин кати ин тонер сиворотка, ҳамин кати ватни дискати тоза мекунам. Ватни дискати тоза мекунам рӯйҳома. Баъд аз ҳамин крем истифода мебарам. Крема аллакай хушбахтона ҳамаша истифода бурдам. Беҳад креми аст. ина алоҳидагиам фурӯхта мешавад духтаро. По отдельности мефурӯшад набори гидросияния. бори дигар такрор мекунам, барои онҳое ки рӯйҳояшон хушк аст, для сухого кожи лица. ана ҳамин сиворотка кати комплект. Ин бошад духтаро, ин крем солнцезащитный SPF 50 дорад. ҳам тонировать мекунад пӯста, ҳам аз нури офтоб ҳимоя мекунад. Яъне камтар рӯйҳои моя сафед мекунад, монанди тональный духтаро, камтар сафед мекунад ва ҳам аз нури офтоб ҳимоя мекунад. ин чиза духтаро шумо метавонед круглый год, яъне дар давоми сол истифода баред ин крема, барои он ки нури офтоб зимистон ба ҳам рӯи моя ҳимоя мекунад. нури офтоб рӯйҳои моя чӣ кор мекунад? Якум маршина мебиёрад, дуюм доғ мебиёрад. доғҳое ки ҳамин дар рӯйҳои мо ҳаст, аз ҳисоби агар ҷигари мо сиҳат саломат бошад, ҷигар, рӯдаҳо, кори желудка, поджелудочный хуб бошаду, лекин дар рӯйҳои мо доғ бошад, ин аз ҳисоби ҳамин ҳимояи офтоба мо ба ҷо овардагӣ нестем, истифода бурдагӣ нестем. Аз ҳамин сабаб мешавад. ба хотири ҳамин чӣ гуфтаниам, онҳое ки то ҳол ҳамин чиза харидорӣ кардагӣ нестанд, нархаш 700 рубле духтаро. марҳамат, барои заказ нависед ба ҳамаи шаҳрҳои Россия, ба Тоҷикистон, ҳамаи гӯшаву канори ватанамону Россия доставка дорем. доставкаҳо ройгон аст духтарои азиз. марҳамат, оиди доставка нависед, ягон чиз лозим бошад нависед. ана ҳамин духтаро, ҳозир акнун мехонам смс-отуна. ибодатхон, ассалому алайкум. ва алайкум салом. фотима, ассалому алайкум. ва алайкум салом. зарнигор абдураҳмонова, ва алайкум салом апаи Зарнигор, хуш омадед. моҳҷон, салом апаҷон, шумо беҳтаринен. саломат бошед хоҳари азиз. ибодатхон беҳтарин, модари беҳтарин, хуш омаден духтаро. модари беҳтарин Меҳри Нисо ба фикрам. ташаккури зиёд духтарои азиз. какой кореяги англиси навистагӣ китобчааш. ҳозир ман шумо нишон медиҳам китобчааш забони кореягӣ кати навиштагӣ, ягон хел англиси нест. ҳозир мекушоем мебинем. англиси кати бошад боз ҳам хубтар, осонтар мешавад. англиси кати навиштагӣ, бале, боз ҳам осонтар, барои бисёриҳо англисия хуб медонанд. ана ҳамин хел духтаро. дар дона 6 дона ҳаст, як коробкада ба номер дорад. бале, барои нархаш меарзад.
ана ҳами хел духтаро, боз як чизи муҳим духтарои азиз, коргарони ширкати атомӣ маҳсулотҳо наличия дар дасташон надоранд духтаро. вақте ки манба заказ мекунанд мегӯянд ки апа наличия дошта бошед равон кунед. мо наличия надорем духтаро. мо шумо чизе ки хоҳиш мекунед ҳамон чиза заказ мекунед, мо ҳамаи ҷова равон мекунем. ман худам дар вилояти Оренбург зиндагӣ мекунам, лекин доставка Москва, Дальний Восток ҳамаи ҷова дорем. новобаста аз ҷои истиқомати ман мо доставка ҳамаи шаҳрҳои Россиява дорем. барои ҳамин духтарои азиз, барои заказ марҳамат нависед. ин чиз заказ ҳозир ман равон мекунам. барои заказ нависед, оиди маҳсулотҳо маълумот медиҳам. маҳсулотҳои зиёд барои иммунитет ҳаст, барои сахарни диабет. банаба гуфтагӣ як маҳсулоти беҳтарин дорад барои онҳое ки сахарни диабет доранд. марҳамат духтаро заказ кунед. барои ҳамин истифодаи банаба якто хемохем истифода мебаред, баъд банаба сахар дар нормава мебиёяд, сахари хуни шумо, организми шумо. бири пожалуйста наст. ана ҳами хел духтарои азиз, ташаккури зиёд барои иштирокатон дар эфири имрӯзаи мо. ба ҳамаатон саломатӣ хоҳонам. саломат бошед, сарбаланд бошед. эфирамонро ба охир мерасонем то эфирҳои оянда духтарои азиз. барои ҳамкорӣ кардан дар ширкати атомӣ ба ватсапи ман нависед. ҳозир рақамҳома мегузорам ё ки рақамҳои духтарои командаи мана мегузорам. нависед, кор ва фаъолият мекунем. ташаккури зиёд.